Тот день, когда если у меня появятся тайные отношения, тот день я перестану быть мужем. Шумо мазмуни гапа мана мефаҳмед? Ягон вақт ҳаёти ман ба тайные отношения намешавад. Чунки, потому что на лжи не строится счастье. На лжи невозможно строить долговременное счастье. Ин чиза сохтан намешавад. Дар дурӯғ, дар фиреб хушбахтия сохтан намешавад. Вақте ки ин ценность ое ки ман мондам, ман бам дига духтаро маъқул буд. То он вақта мебинӣ, и чашмош хушрӯ, и фигураш хушрӯ, ин гапош хушрӯ. А рӯзе ки нами ценность а ман мондам, ҳамон ба итоат кардан сар кард, худтарбия кардан сар шуд. Аста аста дига мешӣ, аста аста дига мешӣ, ақл пурра мешавад, ҳамин чи аз фикри ту гум мешавад. Баъзе бачаҳо ман мебиёд, мегӯ, ин хел хел ман мебинам, барои ман это просто инсон. Баъзеш мегӯд, баъзе бачаҳо мана мебиёд, мегӯд: «Ман, муаллим, ҳамин зани дуюм гирам ё не?» Мегӯд: «Ман ба зани дуюм гирам?» Ман мегӯм: «Бачам, зан гирифтан ва гапи дигар, метавонӣ хушбахт кардан, ин тамоман дига чӣ. Ту ман ба гӯ, ки ҳамун якташа хушбахт кардаги ё не? Ва зан гирифтан осон, ва реально ҳаёти ва зебо карда, ширин кардан вай дигар. Агар ҳамун кора кардан метавонӣ, виҷдонат бардорад, вай кори ту. Виҷдон набардорад, вай ин кора накун, мазмун надорад, ақле не, чи мазмун нест». Ана ҳамина мегӯн ценность. Агар ки ҳамин ценность ҳоя, тамоми параметр ҳаёт ба нависеду, ин партнёри айме, ин сарватмандӣ айме, ин чӣ гум, ҳамчун мусулмане ценность нависе. Ҳамчун мусулмане ман шумо гуфтам: вот моя ценность: я буду всю оставшую жизнь жить во всем только в подчинении Корану и Сунне. Ин сарфи назар кадом кор ба. Вақте ки ҳамина ман калама чарх додан гирифтам, чарх додан гирифтам, партнёр қати гап мезанем, ман мебинам, ки фоидаи худаш ба гап занам, ман мебинам, ки ман азоб мекашам. Ман мегӯям: «Қуръон ба чӣ гуфта бошад дар ин бора? Суннат ба чӣ гуфта бошад?» Мерам, мековам, мерам, олима мепурсам, чӣ гуфта гами, чи ман ба фаҳмам. Надонӣ, пурсидан дар кор, кофтан дар кор, ки аҳавай рамка набурӣ. Ҳама рамка қапида меистӣ, пешбобрафтаам мегирӣ, пешбобрафтаам мегирӣ. А хотир набуроред, кадомойтон ки ҳамин чиза қапидед, всё равно бузург мешед. Тамоми ҳамин параметр ҳаёт ба ин чизҳо сохтан зарур. Ин медонед чи? Ин интихоб, это решение, ин это выбор. Бисёр одамо мегӯяд, ки э, ҳамина кардан намешавад. Значит, ты выбрал, что у тебя этого не будет. Ин интихоб, худадамон хеле интихоб кардӣ, так что живи так со своими проблемами. Ассалому алайкум, устози азиз. Мо ду кас ҳамсем, партнёр шуда кор мекунем. Волидайни мо розӣ нестанд аз дарс хондани мо, моро маломат мекунанд. Мо чӣ кор кунем? Илтимос, ҷавобаша содда карда фаҳмонед. Майлаш боша, айн соддашам намешавад. Майла, падару модар ҳамон вақте ба шумо ба розӣ мешавад, ки камакак натиҷа бинад. Медонед, падару модар, агар шумо равед, гӯед, ки бизнес мекунам, якумин гапе ки мегӯн, ту накун мегӯн. Чӣ ба мегӯн, ки накун? Чӣ ба? Чӣ ба ҳамин гапа часто мефаҳметон, накун гуфта мегӯн? Чӣ ба? Ва метарсанд, ки яке банкрот ши, қарздор ши, қарзҳо сари воба мебиёд. Ва ё аз шумо наметарсанд, ё ки шумо бовар надоранд, не, ва ё аз они боятся свои собственные шкуры. Чунки ва ё синну солошон калон, таҷрибаи ҳаёти бисёр дидагианд. Ҳамин ҳаёт, ҳаёти одам мусбат таҷрибаи камай, манфӣ бисёрай. Манфӣ бисёртар аст таҷриба тамоми инсон ба хатоӣ бисёртарай, чем вай, чӣ мегӯнанд, натиҷа. Барои ҳамон вақте ки хатои бисёр асту манфӣ ва ё бисёрай, одам метарсад. Барои ҳамон вақте ки барое ки падару модари шумо шумо фаҳманд, шумо камакак, камакакам натиҷа карданатон дар кор, ва ё дилашон пур мешавад. Як бор кардед, камтар нишон тиҳед, ду бор кардед, камтар нишон тиҳед. Саросема нашунед ва ё уговорить кардан нагардед. Ва ё ҳар бор гуфтан гиред, ва ё зиқ шудан мегирад, ки бо писарам қарздор нашад, фарзандам қарз ба нафурод, кораш мешуда бошад ё не. Шумо бояд дилпур кардан гиред ҳар бор, ҳар бор. Агар ки ҳамин Мисол кун, сухани хуб қатӣ гуфтан гиреду кори хуб қатӣ кам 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 нишон додан гиред, ва ё дида дида мебинанд, ки дилпур шудан мегиранд. Шумо гӯед падару модаре, ки шумо ман фақат дуо кардан гиред, ман ҳаракат карда, камакак камакак амал кардан мегирам, бисёр не, камакак камакак амал мекунам. Фақат як чи ба дилпур кунед: ман ягон вақт қарз намегирам. Ҳамин гапа гӯед падару модар, го дилошон ором мешавад. Ман ягон вақт қарз намегирам, а ман хавотир нашед. Ҳамин гапа зада дилашонро пур кунед, ва всё, мегӯм: бача, майлаш, кам кам кун. О, камакак ки натиҷа шуд, медони, ҳама хурсанд мешавам, ки баъд ман нигаҳ мекунам рӯи падаратон ба вақте ки як Лексуси нав пачка падаришон мекунед. Бовар кунед, ҳама қадар хурсанд, ки ба шабу рӯз ҳами латта дар шумо гирди ҳамон мошин мегардад, писарам дод гуфта. Ҳозир мегӯм, ки накун, накун. Вақте ки дидам, ки натиҷа кардӣ, ҳамақа хурсанд мешаванд. Бовар кунед, ҳамақа лаззати беҳтарин барои падару модар, агар ки аз меҳнати фарзанд камакак осояд. Бовар кунед, ман мегӯм, ман бисёр консултатсия медиҳам, беҳад бисёр. Ҳамин падару модар гира мекунам бечуро. Як занак навистасам, ки муаллим, ман ҳама қадар аз шумо миннатдорам, ки якум бор умрама фарзандон пулам дода. Наку, медонед, ман чанд письмо ҳо мегирам, мардум хеле бисёр аз тамоми дунё мебиёд. Ман ба як инженеко аз тамоми дунё мебиёд. Барои ҳама қадар хеле. Баъд хулоса омадам, ки падару модар ба як чизи аҳама ҳаме лаззат медодаги чи вақте ки мебинад, ки фарзандаш тавоно шуд. Фарзанд ки тавоно шуд, вай дилаш пур мешавад. Бо як чиз дига мегӯм: шумо хафа нашед, ки агар ки шумо фарзанди тавоно шед, ҳамин падару модартон доимо тарафи фарзанди нотавона мегирад. Шумо хафа нашедон. Ҳамин чизе ки тедага, пулат метиҳед, як чи метиҳед, хапака ки шумо гирифта додартонба метиҳад ё ки хоҳартонба. Шумо хафа нашеда. Ин чи вая шумо гуфтан мегирад: додарата нигаҳ кун, хоҳарата нигаҳ кун. Шумо ба сахт мерасад баъзан. Охи, модар, падар, ҳамин як бор манам даҳантон ба гиред. Шумо ин гапҳоа нагӯед ваё ба чиба, ва дилаш пур, ки ту ҳисобота меёбӣ, не ки вай намеёбад, ки фаҳмед. Барои ҳамо шумо фахр кунед, агар ки дидед, ки мисол падару модар шумо ҳамин хел мекунед, шумо фахр кунед. Ин хел нагӯед, ки чима фақат ҳамин вай ба мекунем, ман ба не. Не, ин гап тос вай номаша мегиред, вай ба дилтон месӯзад. А хотир набароред, падару модар фақат раҳмдил мебиёд фарзанди нотавонаш ба. Фарзанди тавона гуфтан мегирад: бачам, ина кун, вая кун, фалон кун. Шумо фарқ карда кардан гиред. Бо як бор небор агар зантон панҷу ноз кунад, даҳанаша скотч қати бандед. Скотч чизи хуб, як моҳ мебандед. Фаҳмонед, ама оила бам фаҳмонед, ки ягон вақт байни ману падару модарам, додару хоҳарам ба надарон.